Бародаро қушқор, дикта қушқора. Қушқорои фарби. Ё нархош чанди кай? 1300 шумега бо савдо мешаванд. Бо савдо мебахшед. 1300 шумега бо савдо мешаванд. Бародаро қушқорои фарби беҳтарин. Ёр чанди кай нархошо? 2000 сомонӣ. Нархошу бародаро 2000 сомонӣ бо савдо мешавад. 2000 бо савдо мешавад. 2000 сомонӣ бо савдо мешавад. Сомонӣ бо савдо мешавад. Ина бародаро бузои фурӯшӣ. خیلی کارا رو افزار گفتیم شما. نه نه. ای چند شد اکا؟ 900. 900 سوم. ای سفیدشی؟ سفید 600. 600. ای چی؟ 800. ای 800 برادر. ایشم 800. ای سفیدشی؟ ایو 500 اکا. یوش هر چورش 500. ای خیلی با سودا میشوند. Бо савдо мешаванд. Ина нархи навои бозда 25 чизо дорад. Калаш напарам. Ина бародаро такоҳои фурӯшӣ. Такоҳои фарбӣ. Ёра чанди ка яка? Ҳардуш? Якташ. Якташ 1600 сом. Иш чи? Ишам оқая? 1600 ям бародаро. 1600 бо савдо. Ин бозор чанд шука? Ҳар хел бозор кайза. 1600 сомонӣ шумега такоҳоро. Ду така 1600. Бародаро гӯспанду такаву ҳар намуда. Ира нархи чанд ака? 1800 сомониш мега бародаро иша. Иш чи? 1800 яна? Ёра 1800 мега. Иш яка? 1300 сомон иш. И калмуши? И дута 1800. Иш чи? 1900? 1900 сомон. Ина бародаро қушқорои барои қурбонӣ. Қушқоро барои қурбонӣ 2000 сомонӣ шумега бо савдо мешаванд. 2000 шумега бо савдо мешаванд. Ин бозор чанд чукак яка? Бозор ине калонша якташа 200 сомон дод. Ира саҳара 200 якча саҳар доде. Инаи калонора 200 додан ҳозир 2000 шудааст. Ина ёра 2000 мега. Ва иён 2000. 1800 метр шуда, 1800 метр шуда. Бародаро, ё ҳар қушқора на? Бародаро қушқораи фурӯшӣ. Нархошо чанди ки яка? Иша 1200 мега, иша 1400. Бо савдо мешаванд. Ина бародаро серка. Ё чанди гуфтӣ? 2300, 2100. И 2300, и 2100, ишам 2300. И дута 2300, яъне 2100. Бо савдо мешаванд ин. И бозор чанд чука бошад? Бозор чанд чука? Бозор 1900. 1900. Бозор 1900 чука додагиш нест. Ина бародаро такара бинем, мошалло ранги хуноҷин. 3000 гуфти ака? 3000? 3500 сомониш мега. 3500 сомониш мега. Ин бозор чанд чикар ба? 2.5 кайсасаш дақиқан. Чани пул дорем. Соҳибоша намегирем ака ина гӯспандои фурӯшӣ. А тарса кардум дуздӣ набоша гуфтаем акам чӣ метарсӣ? Ёра чанди кай акаҷон? Ёра 4400 сум гуфтем. Чанд? 1400. 1400 шумига бародаро бо савдо мешавад. Россия мепартояд, а сум партофт. Дига анҷа гуфтум мехаре гӯспандора. 1400 ака. Чӣ метиҳад? Ёра медонам 850 сум. И бачаҳо чи? 6, 6.5, 7. 6 и 7. Бачаҳош. 600. Савдо дорам, муомила дорам. Гӯспандои фурӯшӣ. Ина гӯспанд иш қишқора дуташ кб Дута и сафедаш қишқора иш гӯспанд 950 суми савдо дора. Ҳар се шо? Ҳо 950 савдо дора. 950 суми шунида. Савдо дора. Савдо бод мешавад. Барои қурбонӣ бародаро бикаш кб бикаш. Марҳамат ин қишқор любой каме кб. Ина ё шаш. 950 савдо. И чанд ака? 1000 сом. Ака 1000 сом. Ака 1000 сом бародар. Муомила дорам. Инам бародаро чортаро 2300 сомонӣ мегӯянд. Ҳар як кадомаш 2300. 2300 сомонӣ шунида бо савдо мешавад. Як 2300 бо савдо мешавад, а? 2300 бо савдо мешавад. Ин бозор чанд шукар ака? Бозор да чанди шукар гиянд? 1800. Бозорда 1800 шукар додагиш нест. Бародаро, ё қишқора на? Қишқораи фурӯшӣ. Нархошо 1300 мегӯянд. 1300 сум муомила дорад. 1300 шумига бо савдо мешавад. Чанд айнаи? Ин бозор ҳамаша 1300. Нархош чандиянд? 800 сом. Ҳардуш? 800 сом. 800 сомонӣ шунида ҳардуша. Сфечани сияшани 800 сомонӣ. Ин бозор чанд шукар? Бозор 6.5 7. 650 700 бозор кайсан додагиш нест дақиқа. Чанди шукаягиян? Ё чандиян? Ё 7 6 6.5. 6 6.5 ба. Мақсад оли қабоқидагирам нестанд. Бародаро гӯспандои фурӯшӣ. Keling apa? Savdo qiling, bo'ladi. 1500 сомонӣ. Apa, бо савдо мешавад. Yetishkalasizlar. Ин бозор чанд шукар? 1200 1300 бозор кайсад шуд. Ина бародаро гӯспанди модаҳай фурӯшӣ боғаз будаст бародаро бо. Нархша чанд каи? 18 сум савдо мешавад. 1800 сомониш мегӯяд нархша. 1800 сом. Бозор чанд шука? Бозор 11 12. Бозорда 1100 1200 кайса. Додагиш нест. Ба 1100 1200 надодаст. Ина такача бародаро. Иша 600 сомон мегӯяд. Бозор чанд шукар? Бозор чанд шукар? 530 кар. Сар 570. Сарда 570 додагиш нест, ози 500 шукайса. Тасай майда. Ина бародаро. Ё ҳамаш қишқора на? Ҳамаш такам бародаро. Фарби, такои фарби хуб. Такои фарби. Ҳазору чанди гуфта яка? 1250. 1250 сомонӣ шуниган. Такои фарди. 1250. Оптимушая 1250 арзун. Ҳамаш я нархана ошани? Ёш 1150, 1100 ҳар хелан ёш. Ёш бо дига нархам. Бо фарби. Ина бародаро. Ё ҳамаш қишқора на? Тако бародаро. Нархошва. Нархошва чанди гуфти ака? Ё 1200 ака. Ё 1200, ёш 1300. Та 1200. Ёш бо фармитарам 1300. 1200, 1300 бо савдо мешавад. Я иха бо савдо мешавад, на? 1300, 1200 бо савдо мешавад. Бародаро қишқорои фарбӣ беҳтарин. Ҳамиқа гаштам челини ростига фарбӣ дидаги нестем. 2,5 ҳазор сомонӣ шумода. Ай 2,5 бо савдо мешавад? Ой, на ёш мешавад, иш намешавад. И намешавад, калонтарш намешавад, ёш арзон мешавад. Гамбора. И бозор чанд чукайс аст? Бозор 23, 24 кас. 2300, 2400 кас аст. Шуд ай қадар бари шумо аст. خدمت خلطه بس هنا نوضع بعدين. Ина бародаро гӯспандои оптом. Ё ҳамаш қишқоран? Ҳамаш қишқоран. Ё ҳамаш қишқоран. 1200 гуфтӣ? 1200 сомонӣ шудиган. Ҳамаша 1200 беҳад қишқорои сад фарми. На ҷони. 1200 сомонӣ шудиган. Қишқороро бинед. Дар гӯшошон тари задаги.